خب ҳамада салом алейкум. овози ман ҳаст. микрофони телегирам мекунам брат. кумада ҷавобти овозам ҳаст. боша сарш мекунем. бале ҳаст. хоб маладес брат. Так да всё оғозш кардем. як бор дига хотиррасон мекунам бардоро. касе ки мумкин баъдан записа дар ютуб диста бошад дар ягон ҷои дига розыгриш гузаштааст. розыгриши ҳар ҳафтаи на, яъне ки ҳар охири ҳафтара намедонам дига рӯза чӣ хел бошад. охири ҳафтара мо аввали ҳафта мудем, яъне ки ҳар рӯзи душанбе ҳафтаи гузаштара ҷамъбаст мекунем. дар ҳафтаи гузашта чанд видеое кишидаги нигоҳ мекунем. кадом видеоиш ки аз 1000 лайк боло дорад, ҳамон видеоро шумо худтон тамошобино интихоб мекунем. мо аз байни ҳамон видео комментоша интихоб мекунем ва аз байни комментош победителора ҳозир шумо мебинед ки чӣ гуна мегзарад. ва 5000 рубл байни 5 одам тақсим карда мешавад. шарт дар ин озмун чие? Чӣ гуна одамо метавонанд ки бурд кунанд? як одам мегӯяд барои блогера, не, просто барои тамошобино. ту метавонӣ ғолиб шавӣ, дар ин озмун иштирок кунӣ. ба эвази чӣ? просто ту бояд подписаться бошӣ, комментария бинависӣ ва лайк бимонӣ. тамом. сумпум наметида ҷа ин мақсад конкурси чӣ нест, просто ҳамхел озмун барои худи подписчико. хоб дигарошам кардагем дар канал ҳастем. акнун мегзарем ба ин ҳафтаи наш. дар давоми ҳафта ҳоло ма камера қафо мекунам. дар давоми ҳафта мо доштем, инаи ҷози мебинем, инаи охирон буд. мо 10000 рубл тақсим кардем. мақсад барои хотире ки байнда бо як сарпараст дига пайдо шид. мақсад мо дорам ки сарпараст пайдо шавад ки дар ҳамин кор самгузорӣ кунад. ба эваз шумо рекламаш мекунем ва телеграму ҳамин сума бо зиёд мекунем. мисол ҳафта мо 10 буд, хай ҳафта 5 та. Агар бо ҳам хеле зиёд шавад, мо зиёд кардан мегирем, шарафтан мегирем. Так что жалко нест, как говорят. В общем, нигоҳ кунем. ҳафтаи гузашта мо то ин иҷара омадагӣ будем, яъне ки то иҷара буд, анака иҷа сар мешавад. ин ҳафтаи навай айнаи видео. Так, якта ин худи розыгриш ҳисоб намешавад. як видео, ду видео, се видео, 4 видео, 5 видео, 6 видео ва ҳафтум видео худи ҳамин рӯз омада. акнун аз байни ҳамин видео мувофиқи правила интихоб мекунем. ҳамон видеоиша ки лайк аз 1000 боло дорад, аз сари ҳамон мегирем. агар нигоҳ кунем, агар мабудо дар давоми ҳафта аз байни ягон видеои наброяд ки лайкош аз 1000 болоай, 5000 дасти мада мистаки саи мада. так что барои ин масъалаша нигоҳ кунем. чунин кора метавонад бошад, барое ки инаи ҳафта якта ролика 1000 лайк боло. агар ҳамин намешид, 5000 ҷеби акатонда буд. не ки хайози 5000 шумо тақсим мешавад. хоб хабқита девонамон кади. нигоҳ кун. тенҷи хуби брат. раҳмат. нигоҳ кунем карочи братва. ана чӣ хеле гуфтем мувофиқи правилаи мо дар ин ролик аз 1000 гузаштагӣ отметка нравится наша. яъне ки фақат як ролики мо 1800 лайк дорад, дигарош иш 400, мақсад иш 500, 800. мақсад ки та 1000 хестагӣ нест, фақат як ролик. ин ролик новости хабарҳои паданаски буд ку, ҳамн новости. ҳамин хабарҳои паданаски чӣ хеле ки шумо дар бештар хуб мегзарад. хоб мегирем, яъне ки силкаша 5 каса аз байни ҳамин интихоб мекунем. медуроем сайтмон. хоб авторизатсия мегзара ҳозир. бо ма поён кунем дар иҷа каналҳои дигарро набинем. так, нигоҳ кунем. хоб авторизатсия шид. дар иҷа ҳозир мемонем ссилкаи ҳамин видеора определит мешавад. хоб пана сураташ баромада, ҳамин ссилкаро определит кард. так, просмотрош ва 905 коммент. оҳо, айн байни 905 коммент карочи 5 кас интихоб карда мешавад ва 1000 рубли тақсим карда мешавад. хайр рафтем. бисмиллоҳи роҳмони роҳим. касе брид. навбати май бридам. ай бай. дар ҳамин видео комментария дорӣ? ова.
Так, бо хотиррасон мекунам. Шарти бозӣ ҳамеяе, ки одам бояд подписатсия боша, лайк мондагӣ боша ва коммент кардагӣ боша. Коммент бо тем буд обязательно, ки аз комментош интихоб мешавад. Инаи одам подписатсия нест, агар неметавонист, ки ҷо якум шавад. Короче, бародаро, як гап дар инҷа ман каме рози ақиб намекунам, ҳамхе гап мезанам, бо нагам ки ягон чиз карди. Хеҷа сёмкаш дестай компютер. Яда бародар хостагӣ буда, ки рубрикаи комментора восстановид кунем. Чӣ мешавад, ки мо заодно дар ҳамин рози гирша гузарондан комменторам бихонем. Мешавад рубрикаи коммент худаш. Всё равно и видео дар ютуб мебураед ку. Чӣ мегем? Ҳам хеле масъала дорад. Хай фикрот навбада комментария бинависед дар тагаи видео, агар ки розӣ бошен. Мешавад, ки рубрикаҳомони таг бисёрае, ки успед намекунем бо ягон чизи аҷобаҷо кунем. Бародаре буданд, ки рубрикаи комментора восстановӣ гуфтанд, как раз мешавад, ки дар ҳамин ҷои нимҷози ман мисол мегзаронам просто, дальнейши намегзаронем, мехонемшон або. Мешавад худаш рубрикаи комментор. Хоб, подписатсия нест, дальше. Вангули разуркади подписатсия нест. Ё, короче, скрита, не хеле масъалашам нигоҳ кунем, бародаро, подписчикотон скрити боша, мо дида наметавонем, қабул намешавад. Сим Шарипов ба пешака, нет подписчик. Салому алейкум. 90 нет подписчик. Нет кайф кардам. Так. И барнома ҳама хел вая. Хай рубрикаи хабарҳои подмалатские ва дигар комментошам маълуме. Чӣ хеле спонсор шавам пропустид кардама. Спонсор, агар ки ту дар ҳамин бозиро дар назар дошта бошӣ, ҳамие ки мо чӣ мекунем, ту просто ма алоқа мекунӣ телеграми мада, ман шарту шароитша мефаҳмонам, тамом. Ҳам хебезеб кардагӣ, ки дар ин ҷа нигоҳ ку крест қатъи абнавид. Агар роз ма крест тавҷ кунам, ҳамаро пок назад мешавад. Крест шаи пара мемондан дизайнерош, и шаи пара зуд меш. Ин случайно метавони ки чилика бо пара брава. Хай брои нак ноз кардани панчкаса ҳам хе пинҳон штегие ки ама битворатан читария. ин ба худо и видеои хадар комментария бисёр дорад. Панчкаса мо ихе азоб қади кофтестем. Ҳамин чӣ бас шумо читон аз списка подписчикотон амака мекунед? Гӯй кунед охи? Ана. И ҳамин чӣ хеле ки шумо гап мара гӯш мекунед, на? Ҷои якум, короче, ҷои якум рафтӣ. Ҷои якум рафт. 1000 рубл. Ош шава. Ош шава, ош як ба як. Как раз метавони, агар тоҷикистон набошӣ, бара якум советский бизанӣ. Ҷои дуюм рафт 1000 рубли. Фақат чӣ механдеда? Чӣ механдем? Подмалатский хабар. Бисёр бромадестан, не ки ҳамин спискаи подписчикҳо скрит кардагие, ҳамон одамое ки спискаи подписчикҳо скритае, ҳамоно мумкине ки чӣ бошад? Айтинги скера басанти. одамои бирдагиҳо подписатсия буданд, ман нигоҳ накардам. Ой, неш подписатсия аст. Иш чӣ? Ишам аст. Барое ки ҷа метавонад ки мисол
и рандом неяку просто и коммента интихоб мекунам. А подписчикша мо мебинем. Мисол ҳастай блогер ки мисол шарти шартш мумкин ки подписаться набошад. А дар мо мисол шарт подписаться именно ҳаст. Вот. Всё. Ҷои каждагар зимма дорад. ли касе ҳаст ки дар группаи телеграми ҳастай беша фаҳмон ҳастай барои ки каждагар гуфтеса каждагарам мешинохаса. Ҳамин каждагар яч популяр мешид сеюм ҷо рафт. давраи прикол мекардам ҳамон гирифтем. Хай гирифт хи чанд нома монда? Хай намон нома дар хидо намонда вагани Ҳамин каждагар мешидӣ? Амура бу калта класса набрурам бу. Ой, кунсай. Чорум. Подписчик аст. Чорум рафт. Як ҷои дигар. 1000 рублай дигар. Меспорем. Ман пешакӣ мегӯям агар ман набурд зартун шамсум. Чикор ки набурдӣ? Мегӯм зартун шабридира мегӯм. Пуштун шава. Мекни сума бупре. Казиқи кори ҳами случайност дар ҳамия ки мақсад намедони ёхи кие ки мебурад оҷа. Мумкин аст ки ягон хейтер буроя. Як дошта вақтем як аз хейтер буд бурдагӣ буд. Ой, баъд як хелишпо ҳамина фикр мекунад ки тағйиргарӣ мекунад. Дар пеш и сайт популярни ира вес ҷавон истифода мебарад метавонам бигӯям ки бой кас. Як хел тупоиш медурая гап мегакун. Вай хеле охи смисл надора ҳамин кори ман мисол ман ҳамун 5000 мегирам тақсим мекунам одамое ки буридагиян ҳамаш мисол откритиян роӣ кардагӣ ман гуфтӣ ки даҷҷоли рамзия ки чек бекуш ҳамаш аста. Баъд смисл надора охи ман чӣ мекунӣ? Какой смисл ки як каса фреб кардан? Ин шӯхӣ нест ки ҳар ҳафта ин агар ҳамун одаморо мисол ҳамон кас фикр кунад ки мисол паставони ягон одами хишам буда ҳар ҳафта 5 одами ман як ҷо меовам. Иш як тараф ки ноз дидеста камҷа случайно кофтест ира ма қатӣ гӯё ки қатӣ наи сайти вай рандомайзер ма маслиҳат мекунам получается. Я беақлия ки хеле чира фикр кунам ки сохта пухта ира намешавад ягон сохта пухта карда. Ано хеле билет кини дун ягон банка манкада хай вай дасти хилада мисол будам кам хеле як чама видео кардаги будам скочкади кле мекунам. Як ҷои дига монда ихи хира бе бибро наброи ман мегирам мерам сума да ки файзида ман ози картан даличат найсо наброи ози мегис сума да файзида набро хайна як бор дига шад як шанс дига бибро ман нао дидестам ман ам ҳолатира дидагиям ки одам зорак наги бибро биё ман сума бутумта Agar 5 ta nabırman son devam partu. Ya. Badai. Ya. De. Se. Çor.
ягаре боша як тади ақиб мемон агар ба сура ба ҳисоби ман мерафтӣ бурд мекардӣ ту ба ҳисоби ту мебудам ман мебридам ҳисоби ман бой додам маята пеш будам аллоҳи меҳрубони гарон исми шарифи хош шава саломат бошӣ брат хайрам бо дуои додагитам раби бо крас ништия галти охири корда дуо қатъи вай кардагӣ зуқо қамҷа зиқи ман набридам короче бародарое ки бридан хай тамом метавонам аки канали ихма нишон диҳам бародарое ки бридин табрик ҳаматонро ва дигар бародарое ки набридин хай ҷигар меохӣ шумо ягончи бой надодед ва дар умум тамошобиное ҳастанд ки мақсад канали маро тамошо мекунанд ҳамеша агар ки ҳамеша тамошо кунӣ мешава ҳолатое ки як канала бисёр ҳар рӯз бидорой бо кои поиск тамошо кунӣ ва видеош всё равно рекомендатсият мешавад аз ҳамин хотир баъзе одам подписатсия намекунанд деки кинем подписатсия барои чӣ хотир ки всё равно плюс дорад шаҳр мебинем хоб дар озмун шарташ оддия бodiga мефаҳмонам просто подписатсия лайк мондан комент кардан но хотиррасон мекунам ҳамин ҳафта як видео буд ки 1000 боло райк дошт агар дар давоми ҳафта дар байни видеоҳо ягон видеое пайдо нашавад ки лайкош аз 1000 болае 5000 ҷеби аккаунтонда меистад ҳафтаи дига ман вай дар болои дигариш намемонам вай аз худам мерам лимончой мезанам так что бибинем ин масъаларо шутобе ки меган ку ба бегона наравад хайма бегона нестам ман братонам хайма бегона ман мегирӯша короче братва паноҳи ҳаматон ба худо одамои бридагӣ ҳамада бинависен сумотона бигирен ҳамада хайр ад душӣ бо туалоқа мода соат 60 шидай ҳамада хайр хуб боше брат